хонаҳои коробка дута хубии асосӣ доранд. Якумш ки нархошон нисбатан арзон мебошад ва дуюмш ки чӣ хеле ки худтон да махқул аст бо таъби дили худатон хона мегиреду таъмир мекунед. Марҳамат дӯстони азиз, имрӯз пешкаши шумо мекунем сехонагаи фурӯшӣ дар даҳум ошёнаи бинои новостройка. Перегородкош аллакай кардагӣ. Навормона ҳатман то охира тамошо кунед. Ҳозир ҳамашро фаҳмонда нишон медиҳем. Сар мекунем аз суроға. Хона дар ноҳияи Рӯдакӣ ҷойгир мебошад. Аз ин тараф бозори Давлати Зафар, рост роҳ ба сӯи гардиши фабрика ва мости 46 микрорайон, дар инҷо мактаби Пушкина ва роҳ ба сӯи маркази ноҳияи Рӯдакӣ. Хонаи фурӯшимон дар Манаҳамин маҷмӯаи истиқоматӣ ҷойгир мебошад. Манаҳамин блок. Бисёри бад гап намезанем, рафтем. Марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ. Планировкаи хона мефаҳмонем инҷо. Прихожая, якум ҳуҷра, ошхона, дуюм ҳуҷра, сеюм ҳуҷра, ҳоҷатхона ва ҳаммом. Се хонага кардагианд бо масоҳати умумии 97 метри квадратӣ дар даҳум ошёнаи бинои новостройка. Худи бино аз 14 ошёна иборат мебошад. Чӣ хеле ки мебинед перегородкои хонаҳо кардагӣ ҳамаш бо ғишти пухта бо сифати баланд аст дӯстони азиз. Тирезаҳои хона тарафи роҳи калонро нигоҳ мекунад, тарафи бозори Давлати Зафар. Дар наздикии хона якчандта мактаб аст, боғчаи кӯдакона, инчунин масҷиди ҷумъахонӣ, бозор, маркази Рӯдакӣ ҳам дар наздикии хона қарор дорад. Бо воситаи нақлиёти ҷамъиятӣ умуман мушкилӣ нест. Нархи хона бошад 630 000 сомонӣ. Боз албатта ки муомила дорад барои харидорҳои аниқ. Рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. Аз номи канали Дом TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. Дӯстони азиз, чун ҳар вақта хотир расон мекунем, канали Дом TJ дар нархгузории хона умуман хуш нест. Аз мо танҳо реклама. Агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ва мехоҳед хонаатонро дар кӯтоҳтарин муддат фурӯшед, пас канали мо дар хизмати шумо. Рақамҳо барои рекламаи хона 907 14 55 15. танҳо дар WhatsApp ё ин ки Telegram муроҷиат кунед. То боздид барори кор, худо нигаҳбон. Дӯстони азиз, хотир расон мекунем ки Дом TJ канали худро дар Telegram дорад. ҳатман даромада обуна шавед. Ссилкаашро дар комментария ва дар описанияи видео мемонем. Ҳамаи хабарҳои нав, ҳамаи хонаҳои навро аввал мо дар Telegram мепартоем, баъд аз он дар дигар шабакаҳои иҷтимоӣ. Барои ҳамин хеле ҳам хурсанд мешавем агар даромада обуна шавед дӯстони азиз.